салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. вақти охир ҷавонон ва наврасон аз норасоии визуалии биниши чашм азият кашида истоданд. сабаб чӣ бошад? чуноне ки маълум аст, ҷавонон ва наврасон телефони мобилӣ ва компютерҳоро аз меъёр зиёд истифода мебаранд, ки ин ба чашм хатари ҷиддӣ дорад. оё чашмони шумо аз истифодаи телефонҳои мобилӣ ва компютерҳо хаста шудаанд? фикроятонро дар комментария нависед. мо ба шумо тавсия медиҳем ки чӣ кор кардан мумкин аст. баъзе нафарон агар 5 ё 10 дақиқа аз ин ё он кор танаффус гиранд, яку якбора рӯ меоранд ба телефони мобилӣ. ин ҳолат ба чашм таъсири манфии худро расонида, оқибат ба норасоии визуалӣ оварда мерасонад. истед. аз ин пас ман кам истифода мебарам. беҳтараш хуб мешуд ки дар вақти танаффус чашмро пӯшида каме истироҳат кунед. кӯдакон аз хурдсолӣ майл ба тамошои телевизор, планшет ё телефонҳои мобилӣ доранд. истифодаи он ба кӯдакону наврасон хатари ҷиддӣ дорад. бояд аз хурдсоли кӯдаконро аз тамошои телевизор, бозиҳои компютерӣ ва истифодаи телефон дур нигоҳ дорем ё ин ки бо меъёр иҷозат диҳем. 5 маслиҳатҳои муфид барои бехатарии чашм. якум, монитори компютер. на ҳама экранҳои компютер ба чашм зарароваранд. ҳангоми интихоби монитор бояд мониторҳои LCD интихоб намоед, зеро онҳо нисбат ба дигар мониторҳо зарари кам доранд. дуюм, бояд шабона дар ҳуҷра чароғро фурӯзон карда бо компютер кор кунем. дар торикии пурра ба экран нигоҳ кардан ба чашм зараровар аст. сеюм, пешгирии хушкшавии чашм. барои барқарор кардани плёнкаҳои чашм дар як рӯз чанд маротиба чашмони худро, яъне ҳудуди 1 ё 2 дақиқа бо шиддат мижа занед. инчунин ҳар 30 дақиқа чашмони худро аз экран дур кунед ва пилкҳои худро бо зӯр сахт фишоред. чорум, чашмони худро зуд аз экран дур намуда ба дурӣ нигоҳ кунед ҳар 20 дақиқа. панҷум, чашмони худро бо антиоксидентҳо, витаминҳо ва минералҳо дастгирӣ кунед. ин буд 5 маслиҳати муфид барои шумо ки пешкаш намудем. баҳри пешгирӣ аз норасоии визуалӣ боз чӣ бояд кард? оё ин маслиҳатҳои мо барои шумо муфид буд? фикрҳои худро дар шарҳ нависед. то ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр дӯстони азиз.